ҳамдиёрони азиз 11 июни соли 2022 ба шумо ман пешниҳод мекунам ангури навъи украинӣ бо номи талдун. барвақт мепухтааст, ранг гирифта истодааст. бинед, аз сабабе ки ангур ҳамагӣ 2 сол дорад, хушоҳояш ҳоли майда бо ғувванакбастагӣ хушоҳои калон мебандад. валаке пухта истодааст. донаҳояшам бинед чӣ хел калон. донаҳояш калон мана чилики ман то инҷа ин ҳоли дам мекунад, вале калон мешавад. мана ҳамхел номи ин ангур талдун мана мепазад ба наздикӣ ва пухтагиашро ба шумо ман навор гирифта нишон медиҳам. мана ҳамхел ангури навъи талдун. боз як дута навдашро дар биқинаш гурондагӣ ҳастам, реша мегирад. хоҳишмандон метавонанд харидорӣ намоянд. ангури навъи талдун. хай мебинем маззааш чӣ хел мешавад. ман ба шумо гап мезанам. хоҳишмандон омода мечашанд. бо раҳмат ба диққаттон.